Дар кадом гӯшаву канори ин давлати Русия қарор доред, Худованд аз ҷамии мушкилотҳову сахтиҳову бемориҳову Аллоҳ дар ҳифзи амонаш нигаҳ кун ва ҳар як мақсудҳои неке ки аз хонатон берун шуден омаден, Худованд ниятҳои нектона, мақсудҳои нектона ҳосил кунаду бо сиҳату саломат ба хонадонтону ба диёртону ба назди падару модаротону рафиқотону ҳамнишинотон Худои меҳрубон шуморо расонад. Салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Мо ба ҳамин группаи Авантур омадем. Шумо дар ҳамаатон дар пешниҳод мекунем ҳамин группара. Шахсоне мехоҳанд, ки ба ҳаҷи фарзӣ ё ин ки умра бираванд, пас барои шумо ширкати Авантурро тавсия медиҳем. Хубии ин ширкат дар ин аст, ки роҳбаладон бо забони тоҷикӣ гап мезананд. Аз ҳамин сабаб бисёри тоҷикон солҳост бо ҳамин ширкат ҳаҷ мекунанд. Муштариёнро бо тамоми шарту шароит ва инчунин меҳмонхонаҳои замонавӣ, ки наздикии ибодатгоҳ аст, таъмин мекунанд. Ҷойҳои таърихӣ, сайёҳати бароҳат ва инчунин шарту усулҳои ҳаҷро барои шумо бо забони тоҷикӣ мефаҳмонанд. Маълумоти бештар ба рақамҳои рӯи экран буда тамос бигиред. Бародаро, хоҳаро, самиван овардагем. Оригиналаш истеҳсоли Индонезия мебошад, курсуш бошад се пачка мешавад, ай 12 то 15 килоро вес метиҳад бо гарантияш. Ин мақсад ҳам вес метиҳад, ҳам иштиёра меро, ҳам одам ба қувват мекунад. Мақсад бо дар чанд ҷои дига фоида дорад, метавонед ки бо мутахассиси ширкати дорои гиё муроҷиат кунед. Ира ҳам зан мехӯрад, ҳам доставка ба тамоми шаҳрҳои Россия бепул мебошад. Ҳамчунин ба Тоҷикистон ҳам дорем. Марҳамат, номерро дар рӯи экран. Алҳамдулиллоҳ вассалоту вассаламу ала расулиллоҳ. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ. Бародарони хеле азизу гиромӣ, аввалан аз Худои бисёр бисёр меҳрубон, бениҳояти бениҳоят кӯшишпазир. Бобо, ҷа камтарак маро чӣ битен? Дуогӯ ҳастам, ки Худои меҳрубон ҳамаи шуморо, мардуми мову шуморо дар кадом гӯшаву канори ин давлати Русия қарор доред, Худованд аз ҷамии мушкилотҳову сахтиҳову бемориҳову Аллоҳ дар ҳифзи амонаш нигаҳ кун. Худованд ҳамеша коротонро кушоиш бута, барор бута, баракат бута ва Аллоҳро дуогӯ ҳастам, ки ба ҳар як мақсудҳои неке ки аз хонатон берун шуден омаден, Худованд ниятҳои нектона, мақсудҳои нектона ҳосил кунаду бо сиҳату саломат ба хонадонтону ба диёртону ба назди падару модаротону рафиқотону ҳамнишинотон Худои меҳрубон шуморо расонад. Бародарои хеле азизу гиромӣ, таи чанд рӯз шид мо дар алоҳидагӣ бо бародаро мулоқотҳо кардем, суҳбатҳо кардем. Аку ҳадафи мо ҳам бародар ба дастгирии бародарое ки ҳастанд ба инҷа омаданам, ягона мақсад аз мо чӣ ҳаст? Мақсади мо ҳамин аст, ки ҳар як нафари мо ниёзи ба насиҳат дорем, ҳама мо ниёз дорем ва гумони манам ҳамин аст, ки имрӯз бародарои мо дар ҳар ҷое ки бошем ниёзи ба шунидани маънои як ояти Қуръон аст ё ҳадиси пайғамбар аст. Ҳамаи шумо дар ин ниёз доред. Ба ин хотир бародарони азиз ва гиромӣ, ман як ҳадиси пайғамбара маънотон мекунаму дигар вақти зиёдам намегирам. Гуфти шоир, ки як нуқта бас аст, агар шуур аст, варна чу чароғ пеши кур аст. Барои одами бофаҳм як ишорааш бародаро кифоят мекунад. Ҳадисе ки ман мехонам, Имом Бухорӣ дар рақами 3611 овардааст. 3610 ҳам 3611 ҳам ҳар ду як маъноро метавонад. Имом Муслим ҳам овардааст. Имом Тирмизӣ фақат бо ривоят ровиро Абдуллоҳ ибни Масъуд гирифтааст. Имом Бухорӣ ровиша ҳазрати Алӣ ибни Аби Толиб гирифтааст. Бародаро, паямбармон аз як аз боби бигем ана нишонаҳои охирузамон гуфтааст. Гуфтааст саяхруҷу фи охири замон қавмун аҳдосул аснон суфаҳоул аҳлом яқулуна мин қавли хайрил бария яқрауна алқуръон ла юҷавизу ҳаноҷираҳум яхруҷуна мин аддин кама яхруҷу ассаҳм мин аррамия фаиза лақитуҳум фақтулуҳум фаинна фи қатлиҳим аҷран инда Аллоҳи явма алқияма. Ин буд матни ҳадис дар рақами 3611. Бародаро азиз, бинед, замоне меояд, паямбарон мега, бародаро, замоне меояд ки дар он замон як қавме берун мешавад. Чӣ хел қавм аст? Қавме ҳаст, мега, ки бештар аз ҷавонҳо иборатанд. Як қавме ки бештар дар дохили ӯ ҷавонҳо ҳастанд. Суфаҳоул аҳлом, агарчанде ки яқулуна мин қавли хайрил бария, вақте мебинӣ баромадшонаву вақте ки маънои оят мекунану вақте Қуръон мехонанд, чӣ қадар мега зебо ҳаст, лекин суфаҳоул аҳлом, лекин беақланд. Бародари азиз, хуб аҳамиятин ин сухани паямбар монад. Шумо метавонед биред дар рақамҳои ҳадис кофтков кунед, худотон бибинед. Шумо ман адресша барои шумо додам. Бениҳояти бениҳоят мега бемағзанд, беандешанд. Хуб, фақат бигем гуфти ҳамин баъзе чизои мо як точкара мебинанд, тамом, дигар гирди ӯро намебинанд. Дар дом чӣ мега? Яқрауна алқуръон ла юҷавизу ҳаноҷираҳум. Қуръон мехонанд, лекин Аллоҳ Қуръони хондагии онҳоро қабул надорад. Яхруҷуна мин аддин кама яхруҷу ассаҳм мин аррамия. Ин тоифаеро ки ман мегӯ, мега паямбар, ино аз дин чунон хориҷ мешаванд, чунон бедин мешаванд, ки чӣ гунае ки тир аз камон, чел тир аз камон бояд суръат берун мешавад, инҳо гу аз дин ҳамчунон берун мешавад. Дар ахири ҳадис, бародаро, бин, фаиза лақитуҳум фақтулуҳум, дар куҷое ки инҳоро ёфтем, инҳоро нобуд чон кунед. Фаинна фи қатлиҳим аҷран инда Аллоҳи явма алқияма. Нобуд кардани инҳо подош дорад пеш Парвардигор. Ҳамин ҳадиса ҷаноби Алӣ разияллоҳу анҳу барои худ истидлол карду замони ҳамун ҳамин қавм биромад аз дохили худаш, ҳамун қавми хавориҷӣ ки мегирд баромад, ҳазрати Алӣ ҳамеро нобуд кард, кушшон. Бубинед, ҳатто медонед ки вақте мегам масҷид чун омадан даромадан, мисли овози занбур Қуръон хел бунгаст дорад, ҳама Қуръон мехонанд. Пешониҳо ҳатто мега асари саҷда доштанд. Вале бародарон, эътиқод дигар буд. Тасаввур кунед ки ҷаноби Алӣ разияллоҳу анҳуро ки бародаро 10 ёри биҳиштӣ буд, аз 10 ёри биҳиштӣ домоди паямбар, маҳбубтарин домод, маҳбубтарини духтараш дар дасти паямбар, дар дасти ҳазрати Алӣ, нафаре ки ҳатто дар бигем яке аз ҳамун муҳорибаҳо паямбар эълон кард ки Худованд касера дӯст медорад ва ӯ Аллоҳро дӯст медорад. Фардо гу байрақа дар дасти ӯ метавон. Фардоши дар дасти ҳазрати Алӣ доданд. Ҳама огоҳ шид ки Аллоҳ ҳатто дӯсташ медорад. Ҳамира бародаро ҳамун қавм ҳукми ба куфр доданд, гуфтанд Али кофира. Чӣ гунае ки имрӯз бародаро ин пӯшида нест. Шумо дар интернетҳо дидестед, ягон мусулмон дигар дар рӯи олам айдасти ин тоифоз мондагӣ нест. Ҳозир ҳамино ҳам дар даври ҳозир мо қарор доранд. Ҳама кофир, ҳама муртад, ҳама мушрик, ҳама мунофиқ. Фақат ҳамон одамои алоҳидае ки ба номи киниятҳо гузоштан кушонда, ба номи Абу Марьям, Абу Умар, Абу Суҳайл, Абу Муҳаммади Маданӣ, Абу Қавр, Абу Даҷҷол, Абу Ҳимор, ҳазор як ном монда худошон. Лекин рӯи олам ҳукми ба куфр медиҳанд. Бародар, як чиз фаромӯш накунед. Ақидаи аҳли суннат, ақидаи аҳли суннат дар анҷом додани гуноҳи кабира инсонро ҳукми ба куфр намедиҳад. Мо вақте агар гуноҳи кабираам ки кунем, бибин шарт дорад, мо лам ястаҳиллаҳа, замони ҳалолш нашуморум ҳукми ба куфр дода наметавонем. Чаро Абизари Ғаффориро бародарои азиз паямбар вақте паямбар гуфт ки касе ло илоҳа иллаллоҳ бигӯяд, бо ҳамин калима, бо ҳамин калима дунёро падруд бигӯяд, дохили ҷаннат мешавад. Абизари Ғифориро бин чӣ савол дод? Ва ин зано ва ин сарақа, агар дуздӣ кунаву зино кунад чӣ? Паямбар ва ин зано ва ин сарақа, зино ҳам кунад, дуздӣ ҳам кунад, ҳамин калима ҷаннат мебараш. Барои зинои кардагиш, барои дуздӣ кардагиш пеши Аллоҳ ҷавоб мегӯяд. Ва ин муртакиби гуноҳи кабира шудааст. Лекин ба анҷом додани гуноҳи кабира ақидаи аҳли суннат бародарон одам ҳукми ба куфр наметавонад. Ё аз куҷои ҳаққа доранд ки рӯи олама ҳукми ба куфр метавонад? Барои бародарои азиз ва гиромӣ, аз мо ҳам чанд бародар буд, ихтиёр доред, дар ҷонтон ҷабр накунед. Паямбара ҳадиси муборак шуд, аз хуруҷи инҳо моро огоҳ кардагие. Ин гапи ягон бигеми та гапе нест, ягон чизи сохта нест ки бигеми мардак ай пеши худаш гуфтааст. Бибин дар рости ино паямбар чӣ мега? Мега яқтулуна аҳлал ислом ва ядауна аҳлал авсон. Ино мусалмонҳоро мекушанд, лекин ғайри мусалмонҳода кор надоранд. Ҳазрати Абдулло бачаи ҳазрати Умар бародарон дар Саҳеҳи Бухорӣ мегузарад. Мегӯяд ки оёти назалат алал куффор фаҷаалуҳо алал муъминин. Ино чунон тоифае ҳастанд ки оятҳое ки дар шаъни кофирон омадааст, ӯро мегӯяд дар шаъни мусалмонҳо нисбат медиҳанд. Шумо ҳам ёзи кофиргӯиҳоро дар интернет дидесед? Дар Тоҷикистони мо ку ҳеҷ ка намонда дигар, дар болои рӯи ҳама крест, рӯи ҳама дар крест задаги, як крест зуд, муртад, мушрик, мунофиқ, фалон мегӯй, мегӯй ҳукм ё мегӯй намояндаи Худо дар рӯи замин ай. Охир гапи тура ман бовар кунӣ қад як инами пашми пом намедонам, ту ки чӣ? Мисол дар рости Худо, дар рости дигар олимое ки мо дорем дар Тоҷикистон, ин қадар солҳои дароз бечора бо тарсу бо фаҳм, бо ваҳм мардума қад тарбия кардан, таълим кардан, имрӯз ай назари ё ягон таё мусалмон нест. Барои ин мо дар ақида бародарои азиз ва гиромӣ хеле аз онҳо фарқ мекунем. Ақидаҳо хеле фарқ мекунанд. Мақсади ман ҳамин е бародаро ки аз доираи мазҳаби имом Абу Ҳанифа раҳматуллоҳи алайҳ ки ақидаи аҳли суннат аст, касе ки ку ки аст нафаре ки бигӯяд ки пайравои мазҳаби Абу Ҳанифа мусалмон нест, ё ки аст нафаре ки бигӯяд Абу Ҳанифа мақсад ақидаш ақидаи ботил буд ё ақидаш ақидаи мисол хато буд? Ки амира ҳақ дора бигӯяд? Куҷо дар ин далелу ҳуҷҷат? Зин лиҳоз бародарои азиз ва гиромӣ, инҷа мақсади инҳо моро бародаро ақидаи дуруст омӯхта нест. Мо ақидаи дуруст надорем, алҳамдулиллоҳи раббил оламин. Мо ягон ақидаи ботил надорем. Замонҳои мо дар бораи ширк, дар бораи бидъат, дар бораи хурофот то ҳозира суҳбат мекардем ки ё ягон таи абу абуо дар ягон гурӯҳ қавр набуданд. Ки ино тахмин мо қариб 20 сол, 25 сол пеш ин масъаларо гап мезадем. Барои ҳамин, бародарон, ман ҳамчи як бародари шумо, аз шумо фақат хоҳишам ҳамин, бародаро, дода нашед, яке мабодое ки мисол фирефта нашед ва мисол дар ҷони худтон ҷабр накунед, ҳам дар динтон, ҳам дар ҷонтон хатар наёбед. Мо, алҳамдулилло, дар шаъни мардуми тоҷики мо айбай ки ман, бародари азиз, мақсад ё шиашам, ё ягон гурӯҳҳои таҳриришам, ё ихвонишам, ё салафишам, ё такфиришам, ё чизишам. Дар шаъни мардуми тоҷики мо ин чизо айбай, бародарои азиз, зеро мо пушт ба пушт ҳазорҳо сол, алҳамдулилло, ки аз доираи мазҳабмон Худои меҳрубона ибодат. Ман вақте мазҳаб мегӯм, бародаро, шумо як андеша кунед, ки мазҳаб гуфтагии ман Қуръону ҳадисай. Мазҳаби Абу Ҳанифа ҳама саршори ҳадису Қуръонай. Ҳар масъалаи ҳозир бихе гап зан, Абу Ҳанифара мерем ба адресаш, рост моро ба даруни Қуръона мебарад ё ба даруни китоби ҳадиса мебарад. Абу Ҳанифа кияй, ки пеш худаш мақсад истидлол мекунаву истинбот мекунаву ё ақидара барои мо таълим мекунад? Ай пеш худаш оно ҳақ надоштанд. Обрӯи оно ҳамаш айрӯи Қуръону ҳадис, ай бародар. Дар баробари ин, бародарои азиз, якдигаротонро дӯст бидоред, эҳтиром кунед якдигаратон. Таза домло гуфтанд, якдигаротонро қадрдонӣ кунед. Дар ҳаққи якдигарат бадбин набош, дар ҳаққи якдигарат ҳар хел нақшаҳои ношоям накаш.